Qosimova taklif qilinadi. дар шаҳри Тошкенти Ӯзбекистон аввалин чемпионати Осиё оид ба бокс миёни мушзанҳои то 22 сола ҷараён дорад. Дар рӯзи ҳафтуми рақобатҳои бокси Осиё як тан аз мушзанбонуи тоҷик Сумая Қосимова дар рақобатҳои вазни 48 килограмм бар муқобили мизбони мусобиқа Фарзона Фозилова рақобат намуд. рақобати ин ду бону аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар аксар ҳолатҳо зарбаҳои сахту нишонраси Сумая Қосимова ба сару рӯи рақиб расонида мешуд ва дар ҷараёни рақобат фаъолии мушзанбонуи тоҷик баръало эҳсос карда мешуд. ҳарчанд Сумая Қосимова дар раунди аввал рақибаш Фарзона Фозилованро ба нокаут низ фиристод, аммо ин низ барои пирӯзии ӯ дар ҷараёни рақобат кӯмак карда натавонист. вале баъд аз 3 раунди рақобатҳо бартариро ба варҷишгари ӯзбекистонӣ Фарзона Фозилова мансуб донистанд, ки ин амали доварони гирди ринг ситоди мураббиёни бокси кишвари моро нигарон кард, зеро ба назари онҳо мушзани тоҷик дар ин рақобат бартарӣ дошт ва аз лиҳози иҷрои зарба аз рақиби ӯзбекистонии худ каму костагие надошт. вале дар ин рақобати мушкилу баҳсбарангез пирӯзиро ба Фарзона Фозилова доданд, ки аз нигоҳи бархе аз таҳлилгарони соҳа ноадолатӣ дар ин рақобат баръало эҳсос шуд. ёдовар мешавем, ки дар чемпионати Осиё миёни мушзанҳои то 22 сола аз Тоҷикистон духтарон низ ширкат доштанд ва Сумая Қосимова ягона варзишгар миёни бонувон гашт, ки то рақобатҳои даври ниҳоӣ роҳхат пайдо кард. Esenbey taklif qilinadi. Sumaya Qosimovaga Bronza medali. yaxshi jang o'tkazdi. баъд аз анҷоми рақобатҳо миёни бонувон маросими мукофотсупорӣ низ сурат гирифт ва Сумая Қосимова ба гирифтани нишони нуқра мушарраф шуд. зимни тақдими медалҳо Сумая Қосимова ашк рехт. ин ашки шодӣ нест, балки ашки дилсардӣ ва ноадолатӣ аз қарори баровардаи доварон буд. Tinglaymiz, hali ko'p. Tinglaymiz kun davomida, oqshomdagi dasturlar davomida, mana bu kunduzgi dasturlar davomida hammasi. ҳамзамон дар вазни 52 килограмм як мушзанбонуи дигари тоҷик Ҳусния Холова ба гирифтани медали биринҷӣ мушарраф шуд, ки ӯ низ дар маросими мукофотсупорӣ бо медал ва тӯҳфаи молӣ қадрдонӣ карда шуд. Bizga namoyish etilmoqda. Yaponiya eksportiga